ҳамоиши илмӣ назариявӣ байналмилалӣ вобаста ба ҷойгоҳи муҳими давлатдории сосониён дар таърихи гузаштаи мардуми Орӯетабор бо баромади пурмазмуни устодони донишгоҳ, донишмандону пажӯҳишгарони дохиливу берунии самти таърих дар мавзӯъҳои гуногуни пайванд ба давлатдории сосониён баргузор шуд. Дар ин чорабинии муҳим, пиромони ҷашнҳои бостонӣ дар замони Сосонӣ, сохтори идории давлати Сосониён, нақши занон дар аҳди Сосониён, давлатдории миллӣ нақши таърихӣ ва аҳамияти ҳаётии он барои бақои тоҷикон дар шароити муосир, сабабҳои шикасти Сосониён аз ҷониби таърихдонҳо изҳори назар карда шуда, аз гузаштаи дури таърихи давлатдории Сосониён ва нақши барҷастаи онҳо дар пешрафти илм, фарҳангу ҳунар, давлатдорӣ ва тамаддуни ҷаҳонӣ низ ба иштирокчиён ёдоварӣ шуд. Давлати Сосониён тавонистанд ки санъати давлатдории ҳахоманишон, санъати давлатдории ашкониён дар замони худ эҳё карданд ва рушду пешрафти илму фарҳанге ки дар гузашта буд дар замони худ давлати Сосониён эҳё кард. Яке аз эҳёкунии Сосониён дар замони худ ин дубора барқарор кардани китоби Авеста мебошад ки яке аз сарчашмаҳои нодири таърихи миллати тоҷик аст. ҳамоиш бо мақсади бештар бохабар будани насли имрӯзи кишвар аз таърихи гузаштаи ниёгони хеш, ифтихор намудан аз миллати кӯҳанбунёду созанда ва тамаддунофари тоҷик, нақши барҷаста доштан дар самти давлатдорию кишваркушоӣ, соҳиби хираду заковат, ҳунару фарҳанг будани мардуми Орӯетабор ва ба таври шоиста ба ҷаҳониён муаррифӣ намудани миллату давлат чун қадимтарин мардуми соҳибдавлату дину оин, фарҳанги писандида, соҳибкитоб ва хиратманд ба шумор мерафт, ки изҳори баён дар мавриди ҷойгоҳу нақши Сосониён дар таъриху тамаддуни ҷаҳонӣ ва давлатдории миллии навини тоҷикон яке аз далелҳои бебаҳси ин гуфтаҳост. Сосониён тавонистанд ки дар давраи давлатдории худ як бузургтарин маркази илмӣ, фарҳангистон ё академияи гунди Шопурро таъсис доданд, ки он дар рушди илмҳои дақиқи он давра аҳамияти хеле калон дорад. махсусан давлати Сосониён тавонистанд ки дар раванди ташаккулёбии миллати тоҷик оғоз бахшиданд. мавриди зикр аст ки ин ҳамоиши илмӣ назариявии байналмилалӣ дар 4 бахши алоҳида низ идома карда, олимон, мутахассисон ва таҳлилгарон дар хусуси муҳимтарин паҳлӯҳои давлатдории Сосониён ва нақши онҳо барои давлатдории минбаъдаи мардуми Орӯетабор, бахусус тоҷикон, ва мубориза бо ишғолгарону душманони ин миллати фарҳангиву тамаддунофар, аз ҷумла авасто сарчашмаи асосии таъмини адолат ва идеяи баробарии иҷтимоӣ дар низоми давлатдории аҳди Сосониён, низоми ҳуқуқӣ ва шаҳрсозии Сосониён, ҷашни Наврӯзи он давра, ҳолати Сосониён дар арафаи ҳуҷуми арабҳо ва дигар мавзӯъҳои муҳим баромадҳо дар назар дошта шудааст.